канали Ройгон Авиа бо шумо бе далел бе факт ягон чи пешниҳод намекунам ва ягон фейк суханои фейк гуфтанӣ нестам ва чизе ки расондум ҳатман ба дигарҳо бирасонем то ки хабардор бошанд. худи ҳамин рӯз якчанд дақиқа пеш як бародари наздик ма падараш ба синни 55-60 дар расидагиай ва ман дар болои экран мемонам шумо мебинен вид на жительство дора бародарҷоно вид на жительство дора но повесткаро иш кардагиан рядовой яъне шумо дар болои экран мемонам мебинен ҳозир чӣ хеле ки ногуфта намонам бародарҷоно эҳтиёт бошен дар ки ҷое бошен набошен дар хати алоқа бошен ва чӣ гапу хабаре ки мешава видеое ки ба дасти шумо мераса ҳатман равон кунен рақамое ки мемонам ин рақамҳо барои шумои бародаро занг бизанен иншаллоҳи рақамҳои консули тоҷикистонам мемонам ки шумо дар хати алоқа бошен эҳтиромона авиакассаҳо хоҳиш мекунам кадомое ки дар федератсияи Россия қарор доранд ва бачаҳое ки тоҷик замин яъне фарзандои тоҷик дар авиакасса кору фаъолият мекардагиҳо эҳтиромона хоҳиш мекунам ки дар ин рӯзҳо дастгири якдигар бошен ва медонам ки нархҳо баландае медонам ки нархҳои билета шумо намебардорен ва авиакомпания мебардора но ба ҳадди имкон ва бисёр нафарое ки занг мезананд бениҳоят авиакассаҳое ҳастанд ки бо новобаста ай ситуатсия нарха бениҳоят баланд бардоштагианд эҳтиромона хоҳиш мекунем ки дасти якдигар ҳамдигариро дастгирӣ карда ва кадомое ки хоҳишманданд ки ай территорияи федератсияи Россия бироянд дастгирӣ кунем ки бироянд ва худи 24 соати ҳамин рӯз мо хова надидем иншаллоҳ ба чӣ саволое ки буд ҷавоб додем ва бе паника набардорем бародаро иншаллоҳ фақат дар хати алоқа бошем. ин видеоро ба ҳаму дӯсту рафиқоятон ки дар авиакасса кору фаъолият мекунанд ҳатман бирасонем бародаро иншаллоҳ боварӣ дорам ки мо сарҷамъона дастгири якдигар мешем ҳама вақт чӣ хеле ки мо будем дастгири якдигар иншаллоҳ ҳамин хел бо дастгирӣ мекунем то ҷои метонистагимона ва ба ҳаму шахсое ки гуфтанем ки повестка омадагӣ нестай ба шумо бародаро метавонем ки шумо бироен ай территорияи федератсияи Россия яъне ба ватан сафар кунем барое ки нафарое ки вид на жительство доранд оли гражданство не вид на жительство доранд уже омада и бародари наздики хидмае ва падараш да омадагиай хидшам хостум ки уже билетиш кунем ва успед накардем бародармона уже хазайн занг зад хазайни хона дар ҳамун ҷое ки прописка кардагиай худаш гражданинае яъне зангш задан ки биё повесткаат омадагиай худаш хизмат кардагӣ нестай бародаро яъне хизмат кардагӣ нест дар ягон ҷо но повесткааш омадагиай хай худованд оқибаташ ба хайр боша чизе ки ай дасти мо мебиёяд мо иншаллоҳ кӯшиш мекунем ва дастгирии худмона то ҷое ки имконият дорем мерасонем ва нафарое ки дар бораи билет занг мезанед нархҳои билета пурсидан илтимос бародаро вақте ки бисёр саволтиитон нестай кадомое ки хариданиян билет бихарен кадомое ки нахариданиян бисёр саволҳои дуру дароз натем барое ки бисёри нафарҳо жалоб мекунанд ки ака телефон бисёртар ҷавоб наметиҳен ё ки недоступинай ба ҳамин хотир 24 соати ду рақаме ки ман мемонам ана михел ҷавоб мета бародарҷоно мо рақамҳои телефономон ҷавоб мета 24 соат барои ҳамин хотир бисёртар телефонҳоро банд накунем. Салом алейкум авиакасса. бале бардар бардарҷон камтарак тезтарак гап занен вақт бисёртар камай дом 22 дар микрорайон Белидача дар котельники. ана михел бародарҷон занг мезананд ани бародаро мисол як саволи кӯтоҳа ним соат вақт мегзарад ба ҳамин хотир бо як бор дигар хоҳиш мекунам ки бародаро видеоро поделиться кунен ба авиакассаҳо бираса ки ва ба мардум ки то ки ҳамин корҳоро мисол фикри худшона накунанд ва фикри дигароам кунанд бисёри бародарое ҳастае ки дар ҳамин ҳолат қарор доранд ва ёрам лично ман як операторам дар ду номер телефон бародарои ма ки дар авиакассаҳо кору фаъолият мекунанд 4 рақам доранд ҳамин хелае худованд нигаҳбонтон чӣ саволое ки мешаванд нависен комментариҳода рақамҳода ватсапҳо ҳастай ватсапҳотонда иншаллоҳ ба ҳадди имкон кӯшиш мекунем ҷавоб бидем мо бо шумо шумо бо мо худоҳофиз.